Раҳим Продакшн. Ҳай, мардакҷон, тайёр шудӣ? Куҷо рафтиси? Попшӯта тоза кард. Куҷо рафтиси, мардак? Э, бо шайтонира сар кард, бо ягон ният дорӣ? Э, не, мардак, ҳамин кай вақти ман шумо ка дига азандар, ҳамин гапора мегенда. Биё, мардакҷон, ишам маҳкам кунам. Мардакҷон, куҷои раҳкӣ? Нагуфтӣ. Ҳа, ҷо раҳким да охи. Чо кард бо? Охи, мардакҷон. Нигоҳ ки хонаро ли ман меом. Э, мардак. Охи, киртай мана накунӣ. Ай, дузонда гирифтумша. Навилистиш? Ҳой, нахшра, мардакҷон, зебидай ма? О, зебидай. Не, нигоҳ кун, зебидай ма? Худо насибат кунам. Охи, мардак. Ҳа. Охи, ба пули киртама намети бибарам битм охи. Ой, пул қати дари ҳамсоягӣ дар. Ай, ҳой, 150 сомон духтагира би, мардакҷон. Ту зана безор кардӣ, нами оили ка фақат ту гирифтести. Охи, мардакҷон. Инама. Майла, мардакҷон, раҳмати калон. Роҳи сафед, мардакҷон. Ай, банкамата ту гандаи. Барори кор, мардакҷон. Хайрияте. Ай, мардакҷон, омаде? Май, май, ту ҳам да бақара баре гуфтум, тамом да. Пага мебинем ту. Чо кардӣ, мардакҷон, тинҷай охи? Тинҷай. Чо кардӣ бо та кас кардӣ омадӣ? Охи, дидам ту на овозатон буд, дидам хона давида баромадам барои ин. Чо кардӣ, мардакҷон, созӣ, мардакҷон? Шукри Худо. Чӣ гапа? Ҳеч, мардакҷон, коротон соза? Ям кам несай хонада. Не, мардакҷон. Будако кай наметова? Ҳаминҷа бозӣ доштан ози, мардакҷон. Мардак, чӣ бигум хонам? Бо чӣ мегӯй? Мардакҷон, хеле нигоҳ мекунед, ман метарсам. Не, надидӣ мара. 5 сол зиндагӣ дорем, надидӣ. Не, охи, мардакҷон, надидаму. Қоқота мендӯсӣ, ман метарсам охи. И хандида газан, мардак. Гап зан, мардак бояд ан ҳамин хел бошад. Мардак серьёзный бошад. Чӣ бо барои ту дугонатам қатил бихандам? Чӣ гапа? Мардакҷон, дугономон и кӯча, занакҳои кӯчаи ку пул ҷамъ кардестиян. Ҳамуда нав омадан, гуфтум, бехай калони хона биёяд. Мақсад табу сразу бугӯ, ки сарам вайрон шуд. Мақсад ки пул дар кора. Чанд сум? 50 суми ҷамъ кардеси, мардак. Ҳамин ту ку аяму биқа бизнеси мада ту расходи калон дорӣ. Ҳаму гову моли ман 60-та гову моли биқай бастагим, чен ту кунҷола дар расход намешам қапы. Мардак, нарои, ай ба охурба меган ки. Ай, ба як ту зай раиси ба 50 сум мебарӣ. Охаям хай ҷамъ кардестиян охи. Ма. Раҳмат, мардакҷон. Чикор кунам, чой биёрам тона? Май, сара бод дар гӯшум то дасад, ман эй совуну чизам бигӣ, вай накун. Майла, майла, мардакҷон, раҳмат. Чӣ ки ма? Чой биёрам тона, мардакҷон. Бо пул метима, мардак? Пули қавр метим, на дара омада маълимаи гудакат гӯшум айна махӯр. Пули буру чим чиз дига буда, бариам бар. И пули маълима? Гапа кам ки бира бад бархи дал ки. Е, безор кардем, ки зиндагишам қадем. Ҳамин занака мегам, ба пул одат накардем, вақташда одат кунондем. Е, ман як кор бор дорум охи. Янга! О, Янга! Янга! Ҳола, байла бай. Э, биё, биё, биё. Созӣ, янга, нағзи. Неша, биё, Сайраҷон. Нағзи, сози, саломатия. Не, миёра ҷобаҷо кайса будам, биги? Не, не, раҳмат, янга. Сози, тенҷа? Соза. Биё, хона бидурем. Не, мерам, ами саресомаям. Сумиараин дам омада. Э, пулда омада. Боз бистама, мардак, ма бугу, майла? Майла, майла. Биё, хай хона медурем. Не, бирам саресомая. Ҳама қарз ҷамъ дорам. Майли. Мардак, э, мардак. Мардакҷон, хобӣ? Хо мери, ма зиқ мешам, мардак. Хонара хе чорта чахчах кунем охи, мардакҷон. Мардак. Чӣ гап шуд? Ҳами салони сайёрае ку? Бо пул? Охи, мардакҷон, қошума чинда будам. Вая, қошума чинда будам, пулша надода будам, мардакҷон. Ба сари сумуш омада. Чанд сум? 50 сум. Лабай мардак. И пула бигиру бар ҳамсояда те. Қарза те. Майла мардакҷон. Баъд ма қати ту кор дорам. Оли бегӯш ку. Ту рӯз метаи мара. Ту рӯз метаи. Чӣ кор кардам мардакҷон? Ҳамин фоидаи гову молу бизнеси мара полный мегирим дар ҳамин сари ту дар ҳамин зиндагии ту задестам. Охи мардак. Ҳама дар кӯча аробакаш мошин дорам ман не. Ту медонӣ ҳамия. Ай бай ба ҳамин як мара и хоши серьёз намеган дар кӯча. Як обрӯ автотрени одам бемошин ай бай. Охи мардакҷон, камбудиё ма гирифтен шумо. И камбуди чи тамошоӣ надора. Охи мардак. Гӯш кун. Ма саҳар мерам говмола савдо мезанам. Чанд суме мешам мебиёрам полни чӣ камбуди тай айну кинохун то мӯйсарта камбуди хона гулу гудакет мехарам. Дига ай бад ма да як сомон нагу пул напурс. Безор шидум ман мошин мехарам пул ҷамъ мекунам. Фаҳмидӣ? Майла мардак. Ҳамин гап мешава? Майла мардак. Мешава ё не? Ҳамин полни харид кунам бутун дига халос пул намегӯям? Не мардак. Ай пай корча. Дуюм бор номи пул нагирӣ. Саҳар харид уже мере мекунем. Тамом. Ай пай корча. Е безор кард. Як мошин нагирам охи дар пеш душман ман чӣ мегӯм охи? Эҳ вое, сарам мекафа озӣ. Охи пули кирта гуфтам бечораи мардакам дод сума. Баҳонаи кирта. Киртара худам духтаистаму баҳонаи ҳамсоя мекунем ки суми ҳамсояра кай метӣ гуфта. Як сайёра буд барои қошинӣ, барои рӯчинӣ баҳона мекардам ки суми сайёрара битиш гуфта. Охи чӣ баҳона кунам? Гӯшкор гуфтам бечора гирифт, сепичка гуфтам гирифт, чала гуфтам гирифт. Чӣ баҳона кунам ки сумум бита охи сарам мекафай бесумира. О, ёфтум. Ҳози бе. Ҳози. Ай, омад, омад. Мардакҷон омаден? Омадам, омадам. Яна монда шудум, омондагӣ? Омондагӣ, мардак. Е? Е, қанзан, қанзан. Диди мардак? Ҳамҷа рақс кардам, биги. Ай, футбол омадам, ҳама ҷо дард дорам, мондаем. Е, тинҷа занак? Мардак рақс куне. Э, мардакҷон? Тинҷа он камбудӣ нест охи? О, тинҷи мардакҷон, тинҷи набоша ман рақс мекунам дар пешат. Худо тинҷи боша. Охи мардакҷон мегӯм ки даи ҷои шумо тӯи тамошо намешава. Тӯи тамошо? Чӣ хел тӯи тамошо намешава? Мешава, ҳама ҷода одами зинда боша тӯи тамошо мешава. Ба охи хеле раққоса намеёранд дар тӯй. Э, кадом тӯй берақсу бозӣ бераққоса мешава? Раққоса меёранд, рақсу бозӣ мешава. Ба раққосара чӣ кор мекунанд? Раққосара чӣ хел чӣ кор мекунанд? Раққосада пул мечаспонанд, рақс мекунанд, пул мечаспонанд. Раққосада пул мечаспонанд? О? Агар не ба чӣ нигаҳ дорӣ? Часпон. Май зана гӯш кун. Э! Май занаке. Хайна келаши туи монамаке кам-кам тоқа истодана ёд бигир. Ман амром кор кунам. Зиндагиро бинем. Чӣ гуфтӣ? Ман амрам як пай кор бошам гӯш кун зана. То ма омадана чӣ кун? Як гӯшбурёни қазиқчак кумайли? Май хай. Май занак! Майли! Барори кор. Майли, май, бля, чӣ намешава? Бора бидекани. Гӯшбурён наёда наброр, гӯшбурёна! Бисмилла. О, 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 бе, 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 бе. Аҳ, и бӯи гӯшбирён паз боша ё бӯи гӯшбирён? Аҳ, бӯи бамаза. Аҳ, инайра бихав. Чӣ хел занҷон? Нағзи, мемурам. Ахо тӯ шид гӯшбирён? Шид, тамом. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Биё ҳадаки ки ганда гишнаем. Мардакҷон, 2 минут так шумо шинед, нона шикаста гирем, ман овқотама гирем, мебиёрам. Эй, майли, майли, 2 минут ҳанга пай. Ба ҳазуроне ки ҳадаки ки ганда гишнаем. Се. Зана? Ма ту саҳар гӯшбирён заказ кардам рафтам. Ту мада о папа оварди, чӣ овардӣ? Ҳеҷ гап не, мардакҷон. О чӣ хеле ҳеҷ гап не? Ман ҳам дар вақташ ба шумо гуфта будам, ку чалло гӯшвори тилло биёре. Лекин шумо ба ман бижутерия оварде. Чӣ? Раҳим Продакшн.